ба озодаи раҳмон унвони нав дода шуд рейдҳо дар хонаҳои душанбе экстремистонро ҷустуҷӯ мекунанд дар иёло мао исломситези навбатӣ паёмбар муҳаммад с всамро таҳқир намуд президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба духтари калони худ ки дар мансаби раиси дастгоҳи президентиро ба уҳда дошт рутбаи нави мушовири давлатии адлия супорид ин рутба аз ҳама баландтарин дар мақомоти прокуратура ва адлия ба ҳисоб меравад қарори зерини президент санаи бисту пан майи соли ҷорӣ ба имзо расидааст ёдрас мекунем ки озодаи раҳмон соли дуҳазору шонздаҳ ба мансаби раиси дастгоҳи иҷроиши президенти тоҷикистон таъйин гардида буд ки боз як аъзои оилаи раҳмон дар мансаби баландпоя дар ҳокимияти давлатӣ қарор гирифт ба ақидаи коршиносон хешовандони худро ба мансабҳои баланд таъйин намудани президент ба он далолат мекунад ки раҳмон ҳукмати худро боз устувор мегардонад ғайр аз ин аз эҳтимол дур нест ки раҳмон дар ояндаи наздик писараш рустами эмомалиро ба мансаби раиси маҷлиси олии маҷлиси миллӣ таъин мекунад ки пештар дар ин мансаб маҳмадсаид убайдуллоев раисӣ мекард тибқи конститутсияи секуляристӣ раиси маҷлиси олии маҷлиси миллӣ пас аз президент дуюмин одам дар давлат ба ҳисоб меравад дар тӯли чанд ҳафтаи ахир як гурӯҳ инсонҳо аз сохторҳои қудратии гуногун ба манзили зисти сокинони шаҳри душанбе даромада шахсони номатлубро ҷустуҷӯ мекарданд хабарнигорон тахмин карда истоданд ки ба сафи номатлубон сохторҳои қудратӣ касоне ки ҳаракатҳои исломии гуногунро тарафдорӣ мекунанд ё узвият доранд шомил мекунанд бархилофи тартиботи дуруст ва беҳуҷҷатҳои лозима як гурӯҳ кормандони сохторҳои қудратӣ ки шумораи онҳо ба понздаҳ мерасид аз он ҷумла кормандони милиса прокуратура ва кормандони давлатии амнияти миллӣ аз шаҳрвандон талаб мекарданд ки хонаҳояшонро мавриди кофтуков қарор диҳанд сокини ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе ба хабарнигорон гуфт ки санаи сеюи июн ба назди ӯ се нафар кормандони милиса омаданд ва талаб карданд ки манзили истиқоматияш мавриди кофтуков қарор гирад соҳиби манзил барои кофтукови манзилаш ба онҳо иҷозат надод бо сабабе ки ҳуҷҷатҳои лозима барои кофтукову гузаронӣ дар онҳо вуҷуд надошт рӯзи дигар понздаҳ нафар кормандони прокуратура вазорати корҳои дохилӣ ва амнияти миллӣ бо ҳуҷҷатҳои расмӣ барои кофтукови манзил ҳозир шудаанд онҳо ба манзили зист даромада ҳамаи кунҷҳои манзилро мавриди кофтуков қарор доданд хабардод сокини кишвар бо шарте ки номаш ноаён мемонад кофтуков дар манзилҳои зист бар асоси ҳуҷҷати даҳсаҳифаина ки амалиёти тартибот ном гирифтааст гузаронида мешавад мақсад аз чорабинии зерин ашхосе ки дар ҳаракатҳо ва ё ҷамоатҳои ба давлат зидд буда аз ҷумла террористӣ ва экстремистӣ шомилан ошкор кардан мебошад ба рӯйхати гумонбаршудагон ҷавонони ришдор ва занони ҳиҷобпӯш дохил мебошанд ки либоспӯшии диниро риоя мекунанд ба ҳолатҳое ки дар суръатҳои ҳуҷҷат дигар ва дар намуди зоҳир дигар аст диққати ҷиддӣ нигаронида мешавад ҳукуматдорон тозакуни зеринро корҳои тавзеҳӣ номиданд ба гурӯҳи сохторҳои қудратӣ ки хона ба хона мегарданд бо чунин ашхос чӣ тавр муомила карданро ба онҳо меомӯзонанд яке аз корманди вазорати корҳои дохилӣ ба сомонаи евразия нет н orг бо шарти номаш ноаён мемонад нақл кард ки амалиёти зерин дар саросари кишвар гузаронида мешавад ва дар ноҳияҳои тобеи марказ аллакай амалиёт гузаронида шудааст вале ҳукуматдорон дар хусуси чорабинии мазкур то ҳол баёноти расмӣ надоданд ва мардуми кишвар аз воқеи мазкур сохторҳои қудратӣ барои гузаронидани кофтукову дарҳои онҳоро мекӯбанд огоҳ мешаванд дар иёлоти индианаи амрико аз тарафи исломситезони маҳаллӣ тахтаи рекламавӣ ҷорӣ намуда шудааст ки аз таҳқиркунии паомбар муҳаммад с ал васаам ва таҳрифи ҳақиқати тарҷумаи ҳоли ӯ иборат аст дар роҳи нақлиётгарди индианаполис дар билборди сиёҳ суханони таҳқиромези инсони олиҷаноб нисбати муҳаммад солл л васаам навишта шудааст муаллифони рекламаи зидди иҷтимоӣ бо намуди эътиноӣ дар хусуси шумораи занони муҳаммад солл ал васаам ханда карда тарҷумаи ҳоли ӯро таҳриф намуданд бояд қайд намуд ки тибқи ислом амали зериин ҷинояти бузург буда мусулмонон номус ва шаъни паомбар муҳаммад сл лл васаамро бояд ҳимоят кунанд дар робита ба ин бояд таърихро ёдоварӣ кард ки соли 1890 аз тарафи нависандаи фаронсавӣ марк де париж спектакл барои саҳнаи театри комеди франсез таҳия намуд ки дар он таҳқиркунии паомбар муҳаммад сл алл васаам ҷой дошт он гоҳ халифаи мусулмонон абдулҳамид ба ҳокими фаронса мактуб ирсол намуд ки дар он манъи намоиши спектакл оиди таҳқиркунии ислом талаб карда шудааст фаронса ба амри халифа итоат карда қарор қабул карда ба султон мактуб навиштааст ки дар он гуфта шудааст қароре ки мо ба ҷавоби ҷаноби султон қабул намудем моро дилпур мекунад ки муносибатҳоямонро боз ҳам устувор мегардонад وقتی که معلیف سپیکتکل نمایش را در بریتانیا تعلیف کردن میخواست خواست، خلیفه عبدالحمید از این آگاه گشته باز مکتوب نویست و نمایش دادن سپیکتکل را من نمود. بریتانیا نمایش سپیکتکل را من کرد و از این حادثه ناخوش نخوش اوزر خواست. باید قید نمود که این حالت در زمان روی داد که بریتانیا مانند امریکا دولت یکمی جهان ابرقدرت به حساب می رفت. инчунин фаронса низ яке аз давлатҳои абарқудрат ба ҳисоб рафта бо мустамликаҳои худ ҳавобаландиро даъво мекард бо вуҷуди ин хилофати усмонӣ таҳқири паомбар муҳаммад сл ло ал васаамро роҳ надод ва давлатҳои ғарб устувор ва ба дини худ содиқ будани мусулмонон огоҳ буданд инчунин ғарб медонист ки барои ҳимояи қиматҳои исломӣ мусулмонон то охир истодагарӣ мекунанд